баъзан ҳолат мехоҳем ки корҳои нек бикунем, аммо аз дарун ҳавои шайтон моро намегузорад, ё ин ки амалҳои нек мекунем, аммо лаззат ва кайфияти ӯро эҳсос карда наметавонем. медонӣ ба чӣ хотир? ба хотире ки дилҳои мо чун шаб торику беранг шуданд. барои баромадан аз ин чоҳи амиқу чуқур ҳазрати мавлоно чӣ зебо фармуданд. мегӯяд хоҳӣ ки дилат шавад чун оина, 10 чиз бурун кун зи даруни сина. кибру ҳасаду зулму ҳарому ғайбат, бухлу тамаъу ҳирсу риёву кина. қалбро бояд тоза кард то лаззати ибодат ва зиндагиро эҳсос кунӣ. амин. Subhanallah, alhamdulillah.